вақтҳои охир коста гардидани вазъи интизоми иштирокчини ҳаракат дар роҳ аз он шаҳодат медиҳад, ки онҳо талаботи қоидаҳои ҳаракат дар роҳро сарфи назар намуда ба воситаҳои нақлиёти худ таҷҳизотҳои ғайристандартии рӯшноидиҳанда ва садодиҳандаи гӯшхарошро насб намуданд, ки ин ҳолатҳо метавонад боиси халалдор гардидани оромии шаҳрвандон гардад. тибқи супориши роҳбарияти вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон таи чанд рӯзи охир бо мақсади дарёфт намудани чунин қоидавайронкуниҳо аз ҷониби кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ дар маркази вилоят шаҳри Хуҷанд дар ҳайати гурӯҳҳои кории чорабиниҳои мақсаднок доир намуданд. дар рафти гузарондани чорабинии мазкур маълум гардид, ки аксар ронандагони ҷавон аз рӯи ҳавои ҳавас ва надонистани қонунгузориҳои амалкунанда ба воситаҳои нақлиёти худ таҷҳизотҳои иловагии равшанидиҳанда ва сигналҳои махсуси овозеро, ки ба воситаи нақлиёти хадамоти фаврӣ ва махсус тааллуқ дорад, насб намуда дар кӯчаву роҳҳо бемалол ҳаракат мекунанд, ҳолон ки надонистани қонун ҳеҷ касро аз ҷавобгарӣ озод намекунад. дар маҷмӯъ давоми 3 рӯзи чорабинии номбурда, ки дар ҳудуди шаҳру ноҳияи вилоят ташкил ва гузаронида шуд, аз воситаҳои нақлиёт 46 адад чунин таҷҳизотҳо ошкор ва мусодира карда шуда. нисбати соҳибони онҳо маҳмудҳои маъмурӣ тибқи моддаи 316 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон тартиб дода шуда барои баррасӣ ба мақомоти судӣ ирсол карда мешавад. ҳамчунин вобаста ба талаботи мазкур гурӯҳи корӣ аз ҳисоби кормандони сохторҳои дахлдор таъсис дода шуда. дар нуқтаҳои савдо, ки ғайриқонунӣ сигналҳои махсуси овозӣ ва нурафшонро ба муомилот бароварда буданд, амалиёт гузаронида таҷҳизотҳои махсуси овозӣ ва нурафшонӣ мусодира карда шуда, тибқи моддаи 69 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳуҷҷатгузорӣ карда шуданд.